ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратон менамоем. нерӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз муҳимтарин ва бузургтарин иншооти энергетикии Тоҷикистони соҳиб истиқлол ба шумор меравад. Ин нерӯгоҳ барои рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва энергетикии кишвар аҳамияти бузург дошта, дар беҳтар гардидани шароити зиндагии мардум нақши муҳим мебозад. гузориши ҳамкорони мо. аз ин ҷо бузургии Роғун на танҳо дар баландии Сарбанд, балки дар арзишҳои таърихии он эҳсос мешавад. ин иншоот имрӯз рамзи созандагӣ, ваҳдати миллӣ ва расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ мебошад. Сарбанд яке аз муҳимтарин қисматҳои иншоот ба ҳисоб меравад. маҳз устуворӣ ва сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ дар ин мавзеъ амнияти тамоми нерӯгоҳро барои даҳсолаҳои зиёд таъмин мекунад. аз ин рӯ ҳар амалиёт бо риояи меъёрҳои байналмилалӣ ва назорати доимии муҳандисону мутахассисон анҷом дода мешавад. мушкале ки мебинед дар сарбанди асосии нерӯгоҳи барқии обии Роғун корҳо ба суръат идома дорад. дар ду баст дар шабонарӯзӣ идома дорад. дар як шабонарӯз то маводҳои гилхок хобонида шуда то 15-16 ҳазор метри мукааб хобонида мешавад. мо айни ҳол қарор дорем дар сатҳи 1132-60 метр аз сатҳи барқ. вазифаи сарбанди асосӣ аз он ҷумла иборат аст ки дорад элементи асосии мо сарбанди асосӣ ядро мебошад ки маводи гилхокро хобонида хизмати асосиро ядрои сарбанд мекунад. ҳангоми ворид шудан ба минтақаи сохтмон ҳар бинанда эҳсос мекунад ки дар ин ҷо ҳар қадам натиҷаи андешаи муҳандисӣ, ҳисобу китобҳои дақиқ ва меҳнати шабонарӯзии ҳазорон нафар мебошад. вақте ки барқ дорем, корхонаҳои саноатӣ рушд мекунанд. вақте ки корхонаҳои саноатӣ бунёд гардиданд, ҷойҳои кори навӣ мешавад барои аҳолии Тоҷикистон ва барои гулшукуфоии Тоҷикистон нерӯгоҳи барқии обии Роғун як саҳми бузург мебошад. пас аз шиносоӣ бо корҳои асосии сохтмон, роҳи мо ба яке аз муҳимтарин қисматҳои нерӯгоҳ, минтақаи ядроии Сарбанд идома меёбад. бинандагони азиз, ҳоло мо қарор дорем дар сарбанди асосии нерӯгоҳи барқии обии Роғун, минтақаи ядроӣ. ва чӣ тавре шумо мебинед дар ин ҷо мошинҳои пуриқтидори сохтмонӣ шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. дар назари аввал ин танҳо як қисми дигари сохтмон менамояд, аммо дар асл маҳз дар ҳамин ҷо яке аз унсурҳои асосии бехатарӣ ва устувории Сарбанд ҷойгир аст. ядрои Сарбанд ҳамчун сипари муҳофизатӣ хизмат намуда, гузариши обро пешгирӣ мекунад ва устувории иншоотро барои солҳои тӯлонӣ таъмин месозад. нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз ҳисоби баландиаш дар ҷаҳон, аз ҳисоби сангию хокӣ дар ҷаҳон якум мебошад. дар ин ҷо коргарон аз 100 то 120 нафар фаъолият мекунад. коргарон бо як ҳисси ватандӯстӣ бо дили гарм кору фаъолият дорад дар ин ҷо. мо пеш аз истиқлолият мақсад ҳамин аст ки то сатҳи 1155 метр то охири моҳи август расонида шавад ядрои Сарбанди мо. иҷрои чунин корҳои муҳандисӣ дониш, таҷриба ва масъулияти фавқулодаи баландро талаб мекунад. ҳар қабати масолеҳ тибқи талаботи техникӣ паҳн гардида бо техникаҳои махсус фишурда мешавад. пас аз он сифати корҳои иҷрошуда аз ҷониби озмоишгоҳҳои соҳавӣ мавриди санҷиш қарор мегирад. дар ин ҷо хати хурдтарин ҷузъиёт аҳамияти калон дорад. аз ҳамин хотир ҳар як марҳилаи кор таҳти назорати доимии муҳандисон ва мутахассисон қарор дорад. имрӯз дар минтақаи ядроӣ даҳҳо мутахассисону сохтмончиён фаъолият доранд. ҳар яке хуб дарк мекунад ки натиҷаи меҳнати онҳо ба таърихи рушди энергетикаи Тоҷикистон пайванд хоҳад хӯрд. таҷриба нишон медиҳад ки бо шинонидани ниҳолу бутаҳо кор ба итмом намерасад. барои сарсабзӣ ва дар ин замина таъмин намудани муҳити мусоиди экологӣ зарур аст ки баъди шинонидан қоидаҳои парвариш риоя карда шавад.
муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода аз қитъаҳои замини як қатор вазорату идораҳо ки ҷиҳати кабудизоркунӣ ба онҳо вобаста гардидааст дидан намуда ба корҳои то ин вақт иҷро шуда шинос шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода ҷиҳати татбиқи амалии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз қитъаҳои замини ба вазорату идораҳо ҷиҳати кабудизоркунӣ вобаста гардида дидан намуда ба корҳои то ин вақт иҷро гардида шинос шуд. нахуст дар деҳаи болошаҳри деҳоти гулистони ноҳияи рӯдакӣ аз нашъунамои ниҳолҳои дар мавсим шинонидашудаи кормандони агентии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон боздид кард. таъкид шуд ки имсол бо истифода аз ҳавои мусоид ва интихоби ниҳолҳои ба ҳамин минтақа мутобиқ масоҳати кабудизор гардида васеъ карда шудааст. барои сабзиши саривақтӣ ва пурраи ниҳолҳо корҳои агротехникӣ аз қабили обдиҳиву ғизодиҳӣ ва нарм нигоҳ доштани атрофи ниҳолон гузаронида шудааст. ниҳолҳои шинонидашуда хуб нашъунамо доранд ва мавзеъи интихоб гардида зебову дилрабо аст. инчунин дар доираи боздид муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода бо ниҳолхонаи кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки дар деҳаи зардолуви ҷамоати Карим Исмоилови шаҳри Ваҳдат дар масоҳати 5 гектар дарахтону бутаҳои гуногуни ороишӣ парвариш мегарданд шиносоӣ пайдо карда барои боз ҳам хубтару беҳтар нашъунамо ёфтани ниҳолон ба мутахассисони соҳа тавсияҳои судманд доданд. бо мақсади татбиқи иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва нақшаи амали он барои солҳои 2025-27 дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон маъракаи нерӯшунӣ ва кабудизоркунӣ амалӣ карда истодааст. ҳамзамон тибқи нақшаи амали барнома барои солҳои 2025-27 дар соли 2026 ба миқдори зиёда аз 3 миллиону 600 ҳазор бех навниҳолони ҳамашисабзу ороишӣ мевадиҳанда ва сояфкан ба нақша гирифта шуда то 31 майи соли 2026 зиёда аз 3 миллиону 700 бех навниҳолон шинонда шуда ки 104% нақша иҷро гардидааст. зимни боздид аз қитъаҳои шафати шоҳроҳи Ваҳдат-Данғара ки аз ҷониби кормандони корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон кабудизор гардидааст таъкид гардид ки дар мавсим ниҳолҳо вобаста ба мавзеъ намнокию гармӣ интихоб гардида қабл аз шинонидан замин омода ва хоки он бо нуриҳои маъданӣ ва органикӣ ғанӣ гардонида шудааст. бо назардошти иҷрои саривақтии корҳои агротехникӣ то ин вақт нашъунамои ниҳолҳо хуб ва корҳои баъдӣ сабзиши пурраи онҳо таъмин карда хоҳад шуд. дар минтақаи ҷудошудаи шаҳри Ваҳдат соли қаблӣ ва имсол 18350 дарахтони сояфкан шинонда шуданд. нақша аст ки дар соли оянда боз дарахтони мевадиҳанда ҳам дар ин ҷо шинонда сабзонида барои ободонии минтақа саҳмгузор бошем. як чоҳи амудӣ бо чуқурии 160 метр об бароварда шуд. барои дарахтҳоро обёрӣ кардан дар ин минтақа ҷамъоҷамъ 30 тонна доимо об захира карда мешавад ва давра ба давра дар давоми ҳафта аз тарафи масъулини корхона омада нафароне ки вобаста шуданд дарахтонро обёрӣ мекунанд. дар доираи эълони соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ва татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷабҳаи раванди корҳои бунёдкориву ободониву созандагӣ ва кабудизоркунӣ дар саросари кишвар бо маром идома дорад. дар доираи ин муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода ҷиҳати татбиқи амалии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз қитъаи замини вобастагардидаи палатаи ҳисоб дар шафати шоҳроҳи Ваҳдат-Данғара дида намуда ба корҳои ободониву созандагӣ дар ин мавзеъи бар ҳавои ватан аз наздик шинос гардиданд. зимни боздид таъкид гардид ки кабудизоркунӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати экологӣ ва иҷтимоии давлат буда татбиқи босифати он дар беҳдошти муҳити зист баланд бардоштани фарҳанги экологии мардум ва рушди устувори кишвар саҳми назаррас мегузорад. дар доираи корҳои ободонӣ дар шафати шоҳроҳот ва талу теппаҳо ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ва самарабахш шинонида шудааст ва сабзишу нигоҳубини мавзеъҳои ободгардида хусусан дар фасли тобистон зарур шуморида мешавад.
این تدبیر مهم جهت سبزگردانی محیط زیست، پیشگیری از اروزیای زمین، جهت حفظ و نگهداشت محیط زیست روانه گردیده است. جمهوری تاجیکستان با تشبس‌های سازنده و آموزنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان در سمت آب و اقلیم، استحصال انرژی سبز و سبزگردانی و کبودیزارکنی همچون کشور تشبسکار در سمت حفظ محیط زیست و اکولوژیا و آینده درخشان بشریت اعتراف شده است. ضمن بازدید همچنین در برگزاری این اقدام نیک برای مهیا ساختن اینفراستراکچور اجتماعی خدمترسانی موثر سیاحی در این گوشه زیبا منظر دیار از جانب رهبریت پالاتای حساب تحریزی یک قطار نقشه و تدبیر اندیشی‌های سازنده به راه مانده شده است. کارمندان پالاتای حساب نقشه دارند که منبع جهت عملی نمایی هدف‌های سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با عمل و آمادگی همه‌جانبه سهم باسزای خود را در کارهای آبادانی و سازندگی گذارند. این تدبیر مهم جهت اجرای نقشه عملی سالهای 2025-2027 برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 صورت گرفت. همچنین در سمت رشد و تقویت همکاری با ساختارهای دخلدار، جلب متخصصان ساحوی، تشکیل اینفراستراکچور ضروری و تامین نظارت منتظم روند شنانیدن نهال‌های همیشه سبز و نگاهبین آنها در شفت شاهراه وحدت دنغره و مسئولین سپارش‌های قطعی جهت اندیشیدن چاره‌های ضروری و سریع توصیه‌های مشخص دادند. چاره‌بینی مذکور در پی اقدام‌های نجیب پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد سرسبز و خرمگردانی کشور عزیزمان، اینچنین اعلام گردیدن سال 2026 سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی راه اندازی گردید. کارمندان پالاتای حساب تصمیم گرفتند که من بعد نیست در دایره دستور هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان جهت تطبیق سری وقتی و صفتناک استراتژی رشد اقتصادی سبز برای سالهای 2023 2037 و برنامه دولتی اید به کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 سهم ارزنده خود را گذارند. امروز در باغ‌های شهر دوشنبه روزهای فرهنگ ناحیه‌های وخش، واسه و اشت دایر شد. برگزاری روزهای فرهنگ شهر و ناحیه‌های جمهوری برای حفظ و ترغیب ارزش‌های ملی، احیای عنعنه‌های مردمی و معرفی امکانات‌های فرهنگی و اقتصادی منطقه‌های کشور زمینه مساعد فراهم می‌آورد. همکاران ما گزارش می‌دهند. در دایره تدبیرهای فرهنگی به افتخار جشن 35 سالگی استقلال دولتی، ناحیه وخش روزهای فرهنگی خود را در باغ فرهنگی فراغتی فردوسی شهر دوشنبه برگزار نمود. این چاره‌بینی فرهنگی با اشتراک نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه و ناحیه وخش، اهل فرهنگ و هنر و ساکنان و مهمانان پایتخت برگزار گردیده. بازگوی دستاوردهای نظررس ناحیه وخش در دوران صاحب استقلالی ارزیابی گردید. در درآمدگاه باغ نمایش وسیع محصولات کشاورزی، هنرهای مردمی، دستاوردهای ساحه‌های صنعت، معارف، تندرستی و سیاحی ناحیه تشکیل کرده شد. مهمانان از نمونه‌های بهترین محصولات پالیزی که ناحیه وخش همچون یکی از مرکزهای مهم استحصال محصولات کشاورزی در کشور معروف است بازدید نمودند. همزمان گوشه‌های مخصوص هنرهای مردمی توجه اشتراکداران را بیشتر به خود جلب نمود. محصول دست هنرمندان چیره دست از جمله کندکاری، کلالگری، اطلس و ادرس بافی و دیگر عنعنه‌های ملی بازگوی فرهنگ غنی و میراث ارزشمند مردم تاجیک بودند. محض به شرافت سیاست سازنده و فرهنگ پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در تمام گوشه و کنار کشور برای رشد فرهنگ، احیای ارزش‌های ملی و معرفی امکانات‌های شهر و ناحیه‌ها شرایط مساعد فراهم آورده شده است. ناحیه وخش امروزها همچون یکی از منطقه‌های پیشرفته جمهوری در سمت‌های صنعت، کشاورزی، اینفراستراکچور و فرهنگ موقع خاص داشته. ساکنان آن با مهنت صادقانه در تطبیق هدف‌های استراتژی کشور سهم ارزنده می‌گذارند. باید گفت که برگزاری روزهای فرهنگی شهر و ناحیه‌های کشور در پایتخت به یک عنعنه نیک تبدیل یافته برای معرفی امکانات‌های منطقه‌ها، تحکیم رابطه‌های فرهنگی و بالا بردن حس افتخار ملی مساعدت می‌نماید.
бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар боғи фарҳангию фароғатии ирами шаҳри душанбе рӯзи фарҳангии ноҳияи восе бо шукӯҳу шаҳомати хос баргузор гардид. дар чорабинии намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи восе, аҳли фарҳанг, сокинони пойтахт ва меҳмонон иштирок намуданд. нахуст меҳмонон аз гӯшаҳои намоишгоҳ боздид намуда бо дастовардҳои иҷтимоию иқтисодӣ, фарҳангӣ ва ҳунарҳои мардумии ноҳияи восе аз наздик шинос шуданд. дар намоишгоҳ маҳсули заҳмати кишоварзон, маҳсулоти истеҳсолии маҳаллӣ, дастовардҳои соҳаи маориф, фарҳанг ва варзиш, инчунин намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ аз қабили чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, қолинбофӣ ва таомҳои миллӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. зикр гардид ки баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои кишвар дар шаҳри душанбе барои муаррифии имкониятҳои иқтисодӣ, рушди сайёҳӣ, ҳифзи тарғиби арзишҳои миллӣ ва таҳкими робитаҳои фарҳангӣ байни минтақаҳои кишвар аҳамияти калон дорад. чунин чорабиниҳо инчунин бо эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, дастгирии ҳунармандон ва муаррифии фарҳанги ғании тоҷикон мусоидат менамояд. сокинони ноҳияи восе бениҳоят хурсанд шудем ки маҳсулотҳои кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумии миллӣ ҳамин чиёра ба намоиш гузоштем. мардуми шаҳри душанбе омада дидан карданд, аз маҳсулотҳо харидорӣ карданд. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардид. ҳунармандон ва аҳли фарҳанги ноҳияи восе бо иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстона, рақсҳои миллӣ ва санаҳои ҷолиби ҳунарӣ хотири иштирокдоронро болида гардонинданд. дар боғи фарҳангию фароғатии ба номи Садриддин Айнӣ рӯзи фарҳанги ноҳияи Ашт баргузор гардид. дар ҳамоиш меҳмонон ва сокинони пойтахт бо дастовардҳои иҷтимоиву иқтисодӣ, фарҳангӣ ва ҳунарҳои мардумии ноҳияи Ашт аз наздик шинос шуданд. намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои рангини фарҳангию фароғатӣ таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. ҳунармандон ва аҳли фарҳанги ноҳия бо пешниҳоди суруду таронаҳои ватандӯстона, рақсу оҳангҳои миллӣ, саҳнаҳои ҷолиби фарҳангӣ, фазои идона ва хотирмонро фароҳам оварданд. дар барнома осори гаронбаҳои бузургони адабу фарҳанги тоҷик муаррифӣ гардида, арзишҳои миллӣ ва анъанаҳои неки мардумӣ васф шуданд. иштирокдорон аз барномаи фарҳангӣ омода намуда изҳори қаноатмандӣ намуда ба ҳунарҳои аҳли фарҳанги ноҳияи Ашт баҳои баланд доданд. дар ин рӯз намоиш фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, намоиши дастовардҳои соҳаҳои маориф, тандурустӣ, варзиш, корхонаҳои саноатӣ, кишоварзӣ, инчунин намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти истеҳсолии маҳаллӣ ба намоиш гузошта шуданд. мавзӯи дигар, дар таҳхонаҳои бештари биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ки барои таваққуфи воситаҳои нақлиёт пешбинӣ шудаанд, мутаассифона аз ҷониби баъзе шаҳрвандон ба таври ғайриқонунӣ марказҳои хизматрасонӣ ташкил карда шудаанд. ин омил боиси наёфтани макони таваққуф ва тамбашавӣ дар назди биноҳои истиқоматӣ гардидааст. бо мақсади бартараф намудани чунин ҳолатҳо аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе ва раёсати назорати давлатии меъморӣ сохтмонии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе гурӯҳи корӣ таъсис ёфта бо шаҳрвандон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва бартарафнамоиро роҳандозӣ намуданд. гузориш дар ин бора. дар таҳхонаҳои аксари биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ки тибқи лоиҳа барои таваққуфи воситаҳои нақлиёти сокинон пешбинӣ шуданд, мутаассифона аз ҷониби бархе аз шаҳрвандон ва соҳибкорон ба таври ғайриқонунӣ марказҳои гуногуни хизматрасонӣ ташкил карда шуданд. ин амалҳо боиси банд гардидани таваққуфгоҳҳо, маҳдуд шудани имконияти таваққуфи воситаҳои нақлиёти сокинон ва ба вуҷуд омадани тамбашавии нақлиёт дар гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ гардиданд. бо мақсади бартараф намудани чунин ҳолатҳои қонуншиканӣ ва пешгирии истифодаи ғайримақсадноки таҳхонаҳои биноҳои истиқоматӣ аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар ҳамкорӣ бо раёсати назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда муддатест бо шаҳрвандон ва соҳибкорон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, ҳамзамон барои бартараф намудани қонуншиканиҳои ошкоршуда тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуда истоданд.
натиҷаи санҷишҳои якҳафтаина нишон дод ки бархе аз соҳибкорон бархилофи лоиҳаи тасдиқшудаи бино ва талаботи меъморию сохтмонӣ амал намуда дар таҳхонаҳои биноҳои истиқоматӣ ки барои таваққуфи воситаҳои нақлиёти сокинон пешбинӣ шуданд марказҳои гуногуни хизматрасонӣ аз ҷумла ошхона марказҳои бозиҳои компютерӣ толорҳои саққобозӣ марказҳои савдо тарабхонаҳо амборҳои нигаҳдории маҳсулоти гуногуни хӯрокворӣ майдончаҳои картинг ва пейнтбол ташкил намуданд. ман зукуров сомони ҳамзаевич дар адреси неъмат қарабоев 8а дар такхонаи ҳамин пейнтбол кардагӣ. ман раҷаб самардин дар ҳамин кӯчаи нусратулло махсус дар бинои дар таи ҳамин бино ҷои картинг шуде. дар натиҷаи баргузории рейдҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби гурӯҳи корӣ зиёда аз 11 ҳолати истифодаи ғайримақсадноки таҳхонаҳо бартараф гардида онҳо барои истифода ҳамчун таваққуфгоҳи воситаҳои нақлиёт барқарор карда шуданд. вобаста ба ин аз кулли шаҳрвандон ва соҳибкорон даъват карда мешавад ки дар сурати ғайриқонунӣ ва ғайримақсаднок истифода бурдани таҳхонаҳои биноҳои баландошонаи истиқоматӣ чунин қонуншиканиҳоро бартараф намуда онҳоро ба лоиҳаи тасдиқшуда ва таъиноти аслии бино мутобиқ созанд. ҷиҳати пурра бартараф намудани чунин қонуншиканиҳо аз ҷониби гурӯҳи корӣ санҷишҳо ва чорабиниҳои назоратӣ дар ин самт идома доранд. пас аз 6 соли таваққуф яке аз муҳимтарин хатсайрҳои байналмилалии роҳи оҳани кишвар дубора ба фаъолият оғоз кард. акнун шаҳрвандон метавонанд аз душанбе то москва бо қатораи мусофирбар дар шароити бароҳат бехатар ва дастрас сафар намоянд. нахустин қатора аллакай бо муваффақият ба шаҳри москваи федератсияи русия расида оғози марҳилаи нави ҳамкориҳо дар бахши нақлиёти роҳи оҳани тоҷикистону русияро нишон дод. ин иқдом на танҳо имкониятҳои сафарро барои ҳазорон мусофир васеъ месозад, балки бозгӯи рушди инфраструктури нақлиётӣ ва таҳкими робитаҳои иқтисодиву иҷтимоии ду кишвар низ маҳсуб мешавад. иброҳим назруллозода ва хуршеди саидаҳмад гузориш медиҳанд. пас аз 6 соли таваққуф ҳаракати қатораи мусофирбар дар хатсайри байналмилалии душанбе москва дубора барқарор гардид. ин рӯйдоди муҳим дар рушди низоми нақлиёти роҳи оҳани кишвар арзёбӣ шуда барои садҳо мусофир имкони сафарро бо роҳи қулай бехатар ва дастрас фароҳам овард. нахустин қатора рӯзи 21 июн аз шаҳри душанбе ба роҳ баромада пас аз тай намудани масири тақрибан 4 шабонарӯз бо муваффақият ба шаҳри москва расид. дар ин муддат қатора аз қаламрави 4 давлат тоҷикистон ӯзбекистон қозоқистон ва федератсияи русия гузашта ҳазорон километр роҳро тай намуд. дар истгоҳи роҳи оҳани москва мусофиронро наздикону пайвандон бо эҳсоси гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. мусофирон аз шароити сафар изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд ки ҳаракати дубораи қатора барои онҳо имконияти муносиб фароҳам овардааст. ба гуфтаи онҳо сафар бо роҳи оҳан на танҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ дастрас аст, балки барои оилаҳо кӯдакон донишҷӯён ва муҳоҷирони меҳнатӣ низ ба роҳат ба ҳисоб меравад. онҳо ҳамчунин иброз доштанд ки солҳои зиёд мунтазири ин хатсайр буданд ва имрӯз бо хушҳолӣ шоҳиди амалишавии ин иқдом гардиданд. ҳамзамон барои мусофироне ки чиптаро пешакӣ харидорӣ мекунанд таҳфифҳои махсус пешбинӣ гардидааст. масъулон мегӯянд чунин имтиёзҳо барои ҳавасманд намудани хариди пешакии чиптаҳо ва дастрас намудани хизматрасонӣ ба мусофирон ҷорӣ гардидааст. Еду первый раз в этом поезде, 423 поезд. Ну, нравится мне все, устраивает, все, постель чистая, дорожка, санитария чистая, проводники относятся, мне понравилось. ба андешаи мусофирон дубора ба роҳ мондани ҳаракати қатора робитаҳои байни мардумони тоҷикистону русияро боз ҳам таҳким мебахшад. масъулон таъкид мекунанд ки барқарории ҳаракати қатора дар доираи ҳамкориҳои тоҷикистону русия роҳандозӣ гардида барои таъмини амнияти мусофирон беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шудаанд. ифтитоҳи хатсайри қатораи душанбе москва ки тавассути шаҳри пенза мегузарад барои таҳкими робитаҳои нақлиёти байни тоҷикистон ва русия аҳамияти калон дорад. ин хатсайр ба мусофирон имконият медиҳад ки бо роҳати бештар ва хараҷоти нисбатан кам ба шаҳрҳои гуногуни русия сафар намоянд. гузаштани қатораҳо аз тариқи вилояти пенза имкони пайвастшавӣ ва дигар самтҳои роҳи оҳани русия
نیز فراهم می‌آورد. این اقدام به رشد مناسبت‌های اقتصادی، تجارتی و فرهنگی دو کشور مساعدت می‌کند. همچنین خط سیر مذکور برای مهاجران مهنت و دانشجویان واسطه قلعه سفر به حساب می‌آورد. از افتتاح شدن این خط سیر ما خیلی خرسندیم و منتداری خود را به حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت فدراسیای روسیه می‌رسانیم. قطاره دوشنبه مسکو با واگن‌های مسافربر فعالیت می‌کند که برای سفرهای طولانی مطابق بوده دارای جای‌های خواب، نظام هواتازکونی و دیگر شرایط ضروری میباشند. برقرار شدن این خط سیر بین‌المللی پس از 6 سال تنفس نه تنها امکانات نوی سفر را برای شهروندان مهیا می‌سازد، بلکه همچون قدمی مهم در تحکیم همکاری‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی تاجیکستان و فدراسیای روسیه ارزیابی گردیده از گسترش بیشتری رابطه‌های دوستانه دو کشور درک می‌دهد. ابراهیم نزل‌زاده، خورشید سعید احمد، فدراسیای روسیه، اخبار. قبول قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد اوید به تشبث جمهوری تاجیکستان تحت عنوان 10 ساله بین المللی تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده 2027-2036 دلیل روشن اعتراف نقش کشور ما در تحکیم صلح و ثبات جهانی می باشد. به مناسبت این رویداد مهم بین المللی در شهر و ناحیه‌های کشور چاره‌بینی‌های معرفتی برگزار گردید. توجه نمایید. дар кори ҳамоиш намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоили сомонӣ, сиёсатшиносон, шӯъбаи маорифи ноҳияи исмоили сомонӣ, муассисаҳои таҳсилотии миёнаи умумӣ ва то мактабӣ иштирок намуданд. иштирокчиён таъкид карданд, ки соҳаи маориф яке аз самтҳои калидии рушди устувори ҷомеа ба ҳисоб рафта, дар ташаккули ҷаҳонбинии насли наврас ва баланд бардоштани сатҳи маърифати сиёсиву иҷтимоии ҷавонон нақши муҳим мебозад. иброз гардид, ки маҳз тавассути таҳкими маориф ва тарбияи дурусти насли ҷавон метавон заминаи устувор барои сулҳу субот ва рушди босуботи кишвар фароҳам овард. дар ҷараёни ҳамоиш таъкид гардид, ки қабули қатъномаи маҷмаъаи умумии созмони милали муттаҳид таҳти унвони 10 солаи байналмилалии таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфтааст, аҳамияти муҳими байналмилалӣ дорад. зимни ҳамоиш як қатор маърузаҳои илмӣ шунида шуданд. маърузачиён оид ба масъалаҳои таҳкими сулҳ дар шароити ҷаҳони муосир, нақши маориф дар пешгирии ифродгароӣ, инчунин аҳамияти тарбияи ватандӯстӣ дар миёни ҷавонон ибрози назар намуданд. дар ҷараёни муҳокима иштирокчиён пешниҳодҳои худро оид ба роҳҳои татбиқи амалии ташаббуси 10 солаи байналмилалии таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 иброз дошта зарурати таҳкими ҳамкории байни муассисаҳои таълимӣ, мақомоти маҳаллӣ ва ҷомеаи шаҳрвандиро таъкид карданд. 25 июни соли 2026 маҷмаъаи умумии созмони милали муттаҳид бо ҷонибдории давлатҳои аъзо қатъномаи пешниҳод намудаи ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуда солҳои 2027-2036-ро 10 солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда эълон гардид. ин ташаббус, ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод гардид, бори дигар мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун давлати сулҳпарвар ва ташаббускори масъалаҳои муҳими байналмилалӣ собит намуд. дар ин замина дар мақомоти суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. таъкид гардид, ки сулҳу ваҳдати миллӣ аз муҳимтарин арзишҳои давлатдорӣ ба шумор рафта, маҳз ба шарофати сиёсати сулҳҷӯёнаи пешвои миллат имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор дар масъалаҳои сулҳу амният, обу иқлим ва рушди устувор эътироф гардидааст. таъкид гардид, ки кормандони мақомоти суд вазифа доранд бо фаъолияти касбии худ барои таҳкими қонуният, таъмини адолати иҷтимоӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон саҳми арзанда гузоранд. зимни ҳамоиш дар мавзӯи мактаби сулҳофарии пешвои миллат сухан рафта қайд гардид, ки барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон сулҳ на танҳо ормони миллӣ, балки асоси зиндагии осоишта, рушди давлат ва кафили ояндаи дурахшони наслҳои имрӯзаву фардо мебошад. зикр гардид, ки мактаби сулҳофарии пешвои миллат таҷрибаи нодири сиёсӣ ва давлатдорӣ буда бар пояи хирад,
таҳаммулпазирӣ, эҳтироми манфиатҳои миллӣ ва ваҳдати ҷомеа бунёд шудааст. дар анҷоми ҳамоиш иштирокчиён қабули ин қатномаи муҳимро рӯйдоди таърихӣ арзёбӣ намуда изҳор доштанд, ки татбиқи ҳадафҳои 10-солаи байналмилалӣ ба таҳкими сулҳу субот, рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ ва тарбияи насли ватандӯсту сулҳпарвар мусоидат хоҳад кард. дар доираи ташаббуси нави ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ки бо қатномаи маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид қабул гардид, дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамин ҳамоиши сиёсиву маърифатӣ баргузор шуд. дар ҳамоиш зимни баёни андешаҳо аз тарафи масъулин, олимон, фаъолони ноҳия иброз гардид, ки ин рӯйдоди таърихӣ на танҳо нишонаи эътирофи сиёсати сулҳпарваронии кишвари мост, балки бозгӯи нуфузи рӯзафзун, эътибори байналмилалӣ ва самаранокии дипломатии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. чунин ташаббус ва дар сатҳи ҷаҳон эътироф шудани пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон нишонаи эътирофи сиёсати созанда ва сулҳпарваронии кишвари азизамон дар сатҳи ҷаҳонӣ буда, ҳамзамон моро водор месозад, ки дар ҳифз ва таҳкими сулҳу ваҳдат, эҳтироми арзишҳои миллӣ ва муаррифии шоистаи Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми боз ҳам бештар гузорем. ин нахустин пешниҳоди президенти кишварамон нест, ки аз тарафи оммаи ҷаҳонӣ қабул карда мешавад. ин шаҳодати он аст, ки ҳар нуқтае ки аз тарафи сарвари давлати мо гуфта мешавад ҷанбаи ҳаётӣ дорад. ҷанбаи ҳаётӣ ки дошта бошад вай реша метавонад ва ҳамин он чизе ки аз тарафи созмони милали муттаҳид, аз тарафи ҷомеаҳои байналмилалӣ эътироф карда мешавад, ин бори дигар собит менамояд, ки кишвари мо бо сардории президентамон роҳи дурустро интихоб карда истодааст ва ҳамеша бо таҳти шиори бунёдкорӣ, ободкорӣ зиндагӣ мекунем, пеш мерем. дар ҳамоиши фаъолони ноҳияи Спитамин гуфта шуд, ки қабули чунин қатнома собитгари он аст, ки таҷрибаи сулҳи тоҷикон имрӯз танҳо дороии миллӣ набуда, балки ба арзиши эътирофшудаи байналмилалӣ табдил ёфтааст ва аҳли башарро ба сӯи ҳамзистии осоишта, ҳалли масъалаҳои вуҷуддошта ва ҳалли онҳо бо роҳи осоишта ҳидоят менамояд. нақши ҷавонон дар таҳкими истиқлоли давлатӣ. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷавонони соҳаи андоз баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷавонони соҳаи андоз таҳти унвони нақши ҷавонон дар таҳкими истиқлоли давлатӣ баргузор гардид. чорабинӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, ҳадафи он таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, баланд бардоштани масъулияти шаҳрвандӣ ва нақши ҷавонон дар пешрафти давлату ҷомеа арзёбӣ гардид. дар ҳамоиш масъулини намояндагони мақомоти прокуратура, кормандони ҷавони мақомоти андоз ва дигар масъулини соҳа иштирок намуда, доир ба саҳми ҷавонон дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ, риояи қонуният, мубориза бо коррупсия, рушди фарҳанги андозсупорӣ ва тарбияи мутахассисони соҳибкасб ибрози назар карданд. таъкид гардид, ки ҷавонон ҳамчун нерӯи созанда ва пешбарандаи ҷомеа дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва амалисозии ҳадафҳои стратегии кишвар нақши калидӣ доранд. зикр шуд, ки имрӯз дар низоми мақомоти андоз барои ҷалби ҷавонони лаёқатманд, такмили донишу малакаи касбии онҳо ва фароҳам овардани шароити мусоиди фаъолият тадбирҳои муассир амалӣ карда мешаванд. иштирокчиёни ҳамоиш ҳамчунин перомони арзишҳои истиқлол, ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таҳкими худшиносии миллӣ ва масъулияти ҳар як шаҳрванди кишвар дар рушду ободии ватан андешаронӣ намуда, омодагии худро барои саҳмгузорӣ дар пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол изҳор доштанд. дар ноҳияи шаҳристон бо мақсади коҳиш додани талафоти нерӯи барқ ва тарғиби истифодаи сарфакоронаи он тадбирҳои муҳими техникӣ ва ташкиливу фаҳмондадиҳӣ амалӣ карда мешаванд. аз ҷумла насби ҳисобкунакҳои электронии муосир идома дошта, ноқилҳои фарсудаи шабакаҳои барқӣ марҳила ба марҳила иваз мегарданд. гузориш дар ин хусус.
дар ноҳияи шаҳристон ҷиҳати коҳиш додани талафоти нерӯи барқ, истифодаи сарфакоронаи он ва пешгирии ҳолатҳои қонунвайронкунӣ дар самти таъминоти барқ як қатор тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ гардида истодаанд. Ин чорабиниҳо дар доираи сиёсати давлатӣ оид ба истифодаи оқилонаи захираҳои энергетикӣ роҳандозӣ шуда ба беҳтар гардидани вазъи шабакаҳои барқӣ ва баландбардоштани масъулияти шаҳравандон мусоидат менамоянд. Яке аз корҳои назаррас раванди насби ҳисобкунакҳои электронии барқ дар ҳудуди ноҳия мебошад. Бо мақсади таъмини шаффофияти ҳисобу китоб ва пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, ҳисобкунакҳо аз дохили манзилҳои истиқоматӣ берун бароварда шуда дар ҷойҳои барои назорат ва хизматрасонӣ мувофиқ насб карда шуданд. Ин иқдом имконият медиҳад ки истеъмоли нерӯи барқ дақиқ ба қайд гирифта шуда сатҳи талафоти техникӣ ва ғайритехникӣ коҳиш дода шавад. ҳамзамон дар доираи корҳои навсозии инфраструктураи энергетикӣ, ноқилҳои фарсуда ва кӯҳнаи хатҳои барқӣ марҳила ба марҳила иваз карда мешаванд. тавре мутахассисон таъкид менамоянд, фарсудашавии ноқилҳои барқии баландшиддату пастшиддат яке аз омилҳои асосии талафоти нерӯи барқ дар ноҳия ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ навсозии хатҳои интиқоли барқ на танҳо боиси кам шудани талафот мегардад, балки эътимоднокии таъминоти барқро низ беҳтар намуда хавфи рух додани садамаҳои техникиро коҳиш медиҳад. дар баробари корҳои техникӣ ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва фарҳанги истифодаи нерӯи барқ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. бо ин мақсад кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи истаравшан дар ҳамбастагӣ бо масъулони шабакаҳои барқии ноҳияи шаҳристон дар марказҳои савдо, бозор, гулгаштҳо ва хиёбонҳои ноҳия бо сокинон мулоқоту суҳбатҳо баргузор намуда варақаҳои иттилоотӣ тақсим намуданд. зимни ин чорабиниҳо ба шаҳравандон моҳияти истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, роҳҳои пешгирии исрофкорӣ ва ҷавобгарӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ шарҳ дода шуданд. масъулин бар он назаранд ки истифодаи оқилонаи нерӯи барқ танҳо вазифаи кормандони соҳа набуда, масъулияти ҳар як сокини кишвар низ мебошад. аз ин рӯ баландбардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ метавонад дар коҳиш додани талафоти барқ ва ҳифзи манфиатҳои иқтисодии давлат саҳми назаррас гузорад. фирдавс умарзода, орзу маъруфзода, ноҳияи шаҳристон, ахбор. дар остонаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ гурӯҳи кормандони расонаҳои иттилоотии кишвар ба шаҳри Исфара ташриф оварда бо дастовардҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва фарҳангии шаҳр шинос шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. гурӯҳи рӯзноманигорон аз воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ бо ҳадафи муаррифии имкониятҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, дастовардҳои сокинон ва инъикоси воқеии раванди рушди минтақа ба шаҳри Исфара сафари шиносоӣ анҷом доданд. дар доираи сафар рӯзноманигорон аз як қатор корхонаҳои саноатӣ аз ҷумла ҷамъияти саҳомии Ангишт ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Исфарафуд боздид намуда бо раванди истеҳсолот, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва саҳми соҳаи саноат дар рушди иқтисоди шаҳр аз наздик шинос шуданд. ҳамчунин меҳмонон аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ва боғҳои сарсабзи зардолупарварию мевапарварӣ боздид карда бо таҷрибаи кишоварзони хоҷагии деҳқонии Амирхон, ҷамъоварии ҳосили мева ва имкониятҳои содиротии маҳсулоти кишоварзӣ ошно гардиданд. дар доираи сафар ба рӯзноманигорон маҳсули дасти ҳунармандони мардумӣ, анъанаҳои қадимаи косибӣ ва намунаҳои ҳунарҳои миллӣ муаррифӣ гардид. онҳо ҳамчунин бо шароитҳои муосири таълим дар муассисаҳои таълимӣ, сатҳи ҷорӣ гардидани технологияҳои нав ва иқдомҳои марбут ба баландбардоштани сифати таҳсил, фаъолияти муассисаҳои фарҳангию фароғатӣ аз наздик ошноӣ пайдо намуданд. дар шаҳри Исфара масалан мо аз боғҳои ки нав таъсис шуданд, аз корхонаҳои коркарди меваҳои хушки Исфара аз ҷумла Исфарафуд, аз кони ангишти шӯроб дидан кардем ва дар фикр мекунам ки вақте ки мо ба хонандагон ба мардум ана ҳамин дастовардҳои никос мекунем ва нишон медиҳем, як рӯҳияи идона дар ҷомеаи Тоҷикистон барпо мешавад. зимни мулоқоту суҳбатҳо таъкид гардид ки имрӯз дар Исфара фазои созандагиву бунёдкорӣ беш аз ҳар вақти дигар густариш ёфта, соҳибкорон, фаъолон ва сокинони ватандӯст бо рӯҳияи баланди масъулиятшиносӣ дар рушди соҳаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ саҳми назаррас мегузоранд. қайд гардид ки бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр бунёду навсозии даҳҳо иншооти истеҳсолӣ, иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ идома дошта барои боз ҳам баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум заминаҳои устувор фароҳам оварда мешаванд.
дар арафаи ҷашнҳои муҳими давлатӣ корҳои ободониву созандагӣ ва тозагии муҳити зист дар тамоми гӯшаву канори кишвар вусъати тоза касб намуда, сокинон бо ҳисси баланди масъулият барои боз ҳам зебову обод гардидани маҳалли зисти худ саҳм мегузоранд. дар ҳамин замина дар шаҳри бохтар аксияи васеи ҳашари дастаҷамонаи тозагии маҳал баргузор гардида, садҳо нафар кормандони ташкилоту муассисаҳо, сокинон ва ҷавонони фаъол барои тозаву назаррабо гардонидани симои шаҳр ба корҳои ободонӣ ҷалб шуданд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. бо мақсади истиқболи сазовори ҷашнҳои дар пеш истода, беҳтар намудани вазъи санитарӣ ва боз ҳам тозаву назаррабо гардонидани муҳити шаҳр дар шаҳри бохтар бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар дар ҳамбастагӣ бо раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон аксияи васеи тозагии маҳал баргузор гардид. дар ин иқдоми муҳими ҷамъиятӣ кормандони ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, намояндагони касбу корҳои гуногун, сокинони маҳаллаҳо ва ҷавонони фаъол бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ иштирок намуда барои тозаву озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо, майдонҳо, ҳудуди муассисаҳо ва дигар мавзеъҳои ҷамъиятӣ саҳми арзандаи худро гузоштанд. бо мақсади таъмини самаранокии корҳои ободониву тозакорӣ зиёда аз 50 адад техникаи боркашон сафарбар гардида, партовҳои ҷамъоваришуда аз ҳудуди шаҳр бароварда шуданд. бояд гуфт ки саҳми фаъолонаи сокинон дар чунин чорабинҳо нишонаи масъулиятшиносӣ ва эҳсоси баланди шаҳрвандӣ буда барои ҳифзи муҳити зист, зебогии шаҳр ва таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ мусоидат менамояд. маҳмараҷаб абдуллозода, шаҳри бохтар, ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.